асос барои таҳияи ин қарор зиёд шудани садамаҳои маргбор бо ширкати мошинҳои кӯҳна ва олудашавии ҳаво аз истифодаи ин теъдод мошинҳо гуфта мешавад. бархе ронандагон ки ҳар рӯз ба сафҳои тӯлонӣ рӯбарӯ мешаванд, аз ин тасмими ҳукумат ҷонибдорӣ мекунанд. акн ваям экологиярам ба фикрам вай меша барое ки мошинои нав моторошон шайку навтарам бо вихлапи ваям камтар вай мешава. бархе дигар аз ронандагон бар ин боваранд ки танбашавиҳои тӯлонӣ ва садамаҳои марговар рабте ба кӯҳна будани мошин надорад. ҳамин одамое ки савод надоранд, правора харидагиянд, ай ҳамин зависит мекунад ки ҳам авария ва дигар ҳамин сабаб мешавад. ай мошин фарқ надорад ки вай 90 солай, 2000 солай соз боша, ҳай кадак мегарди. ин сабабаш намешидад. дар оғози соли 2018 ҳукумати Тоҷикистон вуруди мошинҳои истеҳсолашон то соли 2005-ро манъ кард. тоҷироне ки ба воридот ва фурӯши мошинҳо дар Тоҷикистон машғуланд, бо овардани мисол аз ин қарор мегӯянд, ин тасмим боиси ба маротиб боло рафтани қимати мошинҳои кӯҳна ва дастрасии сокинонро ба хариди мошин маҳдуд мекунад. мисол намемонанд ромазани уст мардак камбағал ҳайкиҷоб ё фастуме ки мисол мошина мехарад 150-300 ҳазор томон дорад. бархе огаҳон бар ин назаранд ки бо манъи воридоти мошинҳои истеҳсолӣ то соли 2013 тоҷирон талош мекунанд бо тағйири соли истеҳсоли мошин ва сохтакории дигар санадҳо мошинҳои кӯҳнаро ба кишвар ворид намоянд. бархе тоҷирон ҳам таъкид мекунанд ки бо иҷрои ин қарор мумкин аст ҳолатҳои коррупсионӣ ҳангоми вуруди мошинҳо афзоиш ёбад. мақомоти Тоҷикистон аз ҷумла хадамоти гумруки кишвар то ҳол дар ин бора расман маълумоте надодааст. тоҷирон мегӯянд таҷрибаи манъи вуруди мошинҳо дар соли 2018 нишон дод ки агар мақомот ба таъхир онҳоро огоҳ кунанд, бештар зиён хоҳанд дид. тибқи иттилои хадамоти гумрук танҳо дар 6 моҳи соли гузашта ба Тоҷикистон беш аз 21 000 нақлиёти сабукрав ворид шудааст ки назар ба ҳамин давраи як соли пеш 4 000 бештар будааст.